Салом дӯстони азиз, имрӯз як канали дига қади шуморо шинос мекунам. Спонсори бозии беплай канали Гулҷаҳон Шарипова, канали Апай Гулҷаҳон, канали рангоранг мебошад. Дар инҷа панду насиҳат, баъзан вақт эфир, гуфторҳои адабӣ пешкаши шумо мегарданд. Силкаша дар ами поёни видео мемонам. Будроем подписатсия кунед, тамошо кунед. زندگی چو سخت آید مرگ آسان می شود. آدمی از این جهان گوهی گریزان می شود. هرچی آید بر سر آدم ز آدم می رسد. سی و بلندی های حیات ها هم درس آموخته ایستادم. درسی که یگان آموزگار آموخته نمی‌تواند. در حیات چنان مانع‌هایی هستند که مثل پلیسی رو گذشتن دشوار است. اگر در شهر مسافری باشیم قدر خود را خوبتر درک نموده آدم و آدمگری را بسیار می‌آموزیم. салом алейкум дӯстони азиз, дар набудани ман навигариста дар даро надписо пайдо шудам. Пӯшида бо ҳарфи н ва иша бинед. хонаи Шараф ва дадаш надуро. ин хона мадамон ки навда дуромадан мегзарем ин хонада. ишам пӯшида будаем. хонаи Дил ва Биби. Ну интересно, он тарафш кушода дорам. кушода хонаи Дил ва Биби. ҳама мардум хонадор шид. иҳарз айма. кушода хонаи Шараф ва дадаш. оли пӯшидаш кардиям, дарс рафтиям. мумкин бош ҳами хонаи салқинак будруим. хонаи дадаш ва Шараф. Не, 400 сими мефурӯшем. 400 сими. О, донаша 400 хардагием ира. Ко, ушам харди? О, ина ишад не ишчиқар. Ҳамаш ручное намешкана. Чува намешкана? Мешкана ина ма дорум 3 сол пеш овардагим, ҳоли охи истода ина аз манижайна бор овард Узбекистон. аз манишунитим 3 сол пеш овардагим, ина рангаш зард шидай уже 3 сол пеш. Лекин нашикаста. Сангош даже нағалтера бинен. Айраму ба сафидка бишакем тоза меша хушру мешавад. хушру дутта оварди ба? Не, бо овардагим. Ё бо коробка доштам. Так что баъд биёем баъди чи рамазон касе туи дор мада иш мақиш. Ко гушворош ам қатишан? Ана ида тори сар мешавад. Иче манҷа хеле необычный. Румол мекунӣ байра ба тори сар мекунӣ. Ана хеле диадема. Ёра 200 мефурӯшам агар он кас бутирам. Номерома ба нависта таги видео. Мада бисёр подписчик дора активный. Мана мега номерома. Диадема барои сафр хушва. Остахана шикани. Ирам наоварди. Ичия ҳабибия? Ҳабиби ирам дар сари сар места сатр қати хушвада. У як чи дига дар сари худат буд и буд. Ирам ҳабиби. Ира дар сари сарам кунам бини. ها نامده حبیبی یا برای سطره آجا کرتای ناو کدوم میشه اینایی کرتای $1,000 این $300 прокатыш ana ям $300 прокатыш пушти шлезера ирама заказ кардам я суткаш дад кардам материалша худам выбор кардам духча нишоншон додам хеле узе шлефша духтан туда о сантиметрша гуфтум чанд метр чихели туда суда пад закази худам духтан ирам ира тайёр нахардам материалша ма выбор и ana ира чихел остинаш хушва нагу ки ам $1,000 не $1,000 не со $1,000 дар дигар ҷо چیز زور آوردی ای دفعه ای چند سوم؟ прокатыш? Прокат 3000 сомон прокатыш.
Зур. Тамом, иди ами сетаем. Ҳозир уҷа мерем. Ты пас сиди тут, окей? А чего? Ота, уно чӣ харди? Чипси харди? Хоб, мепарем хай. Поличам. Иҷа ҳама новинка? Барои ки кам вай ну. Ай ту чӣ? Ҳамтар неста? Чӣ хамакунад? Дам бишава. Вая медонам. Ман пар мекунам. Видеои киртаи якуним азода. Интересно, прокатыш чанд сума ираван иҷа? Прокатыш 20,000 сомона. Баъди Рост. агар ма бупушам, Манҷа ти сол ма мепушим сол дига. агар ма шукрм. Ҳозир ҳамин сол ҳозир одам чанда метиша? 20,000 сомона. Наметиян таман иҷа 20,000 да. Нейса, хомера кай ки ма шукрм ба мепушам. Видеонаям духтар. ин ҳамаш ручное хозад. Ин ҳами ҳамаш ба даст духтаган, небин? Ҳамаш нехи даст қати духтага. Барои ҳамин қаплаи. И агар хи гил мебуд так часпондагӣ мешид, ҳеҷ гап надошт, арзон мешид. Инам хи дона хи санг ба даст духтаган. Пешаш интересно чӣ хеле боша. Охо ин қадар денег стоит. Худ чаман иҷа 18,000 сомонӣ хардай. 18,000. Ки худ мепушум. Агар ман напушум касе пешай ма пушида хоҳам нара ман 20,000 сомон. Манҷа ти кай пуштани кадом моҳ киртакне? Сол июнда. И чи? Ани пуш марис камего. Ира прокат 3000 сомон бо. Ира наоварди? О, ира пачка. И бо арзон мешавад. И девонасы буд. 2000 сомон и буд. Буд, а? Прокат бояд. Ина иҷа чӣ хештак, ина пардоҳо. Чӣ уҷа хеле омада безе? Уҷа мо ҳамин рӯз худмо задем, ҷо степлер кардем, ҷо кажалайку карниз наместа. Ҳа, Ай ду иҷа тараф мо худмо карниз. степлер кардем. А пардоҳотон алиш каде ба? Пула додан? Ао, додам. Бо чӣ нав тамом? Ё будан? Ина нав. Ина нав. Ҳа, ина инав. Пачка. Не нежный хрубдай тамошобину беҳад. И чанд сомани иҷо как ма арз пуштам. Дастошаби. Дастош хушру. Остинош хушру. Остинош зура? Нафаҳмидам. 500 сомай? 1500 сом прокатша. Агар ам хис харидани шуда 3000 сомон. Пачка эмблемош так наша туркулам. Мо қафонгишам ҳамин ҳафта. На. Қафонгиш. Инаи новинкая. Олма наомадам айбат борундан. Ирам ҳамин нарх. Остинош чия ира? Хӯрем султан. Зур. И аҷина бозор. Чӣ ба? Қоқ шиди ана ҷиқидаги овардишон. ишранги аҷина кадин. Фигура эра безев фигура. Тамошобинон дамобайни шумо ята блогер ҳастай, да ҳама эфиро ҳастай, да ҳама ҷо ҳастай, ноинсоф одамай вай. Ноинсоф одам ина мигла баку манижа дар рӯи кадай. Хай манижа дар рӯи кадай ята холаш дам рӯи ки мо ҳам лави оина дорем, ая зиндагӣ дорем. То қа манижа дар рӯи мекунӣ. Не, этого я вам не прощу. Никогда. Олма дарои мекаде 8 бор каналта реклама мекадем. Ҳамара зураки биёе каналаш биёе. Ана дига тамом. Даже дилак намемонда комментарияш. Буфам. Уже хитон угадать кунем ки кия и тамошобино. Дӯстони азиз. Ай, салон омадам амхе хоб бурда. ҳамха сардард ай хобе доштам намедонам барои чӣ боша. ин дарди саролиам да ҳамин ҷай дуруш пури об шуда меша ош бреза авария шуда мегем. Коляскаи равшана да очаи бентен додум. И спартфтаги у сол ҳамин моҳи апрел харида будум ша коляска вай номушчай дига ҳамин имсол то ҳамин хонаи нянкара мерафт меомад хайтаи гилбитадак ҷо коляска ҳай мекунӣ. Ягон ҷо мерафтум да ба багаж мебурдум. Савоз дига коляска дар кор нест. Гуфтум биги бараш. Ягон кас да метӣ. Савоб мегирем. Баъди ним соат ба фикрам шом.
мы тайёр кардагим, уже мариновать кардагим мырх. Это мырхшон берён мекунам. ишанбе якшанбе гуфта будем ки иҷарамо тоза мекунем. Алафоша чиндия тамом дальшиш монда онау чура гирифтан дар куроҷа. Намира ҳака полни цемент мекунем гуфтан. Ин деволро мо нав карда будем вақти омадан мо наи ҷои токура. И току ангури хеле винни ангур дорам бӯи хушрӯ мекунан ку. Ана миёра خیلی قلمچه چه زدگیانشون انگور رو بینید رحچهشون اساس کردن در کره تموم اینا روشن уже берем брома дистай равшан ҷа биё чӣ хӯрдеста хайрат хом мороженое медидам ток дорем тамошо бино ангур анаи ангурне ки ангурш помоза мошин ай нокуш монда замин ана барои нока ки браво бояд бикова у нок дар куҷо буд чӣ хешед гуҷибр пиша маҳкам равшан ту куҷо рафтӣ баси гул мебурая инола баҳри мадда дурӣ ай дур нигоҳ кун мебора заҳри борон тари оди тароҳам осмони беситу разорм сарҳад симхор дорад тош и 30 солам гузара оқибат бояд бо ма боши кош и 100 солам гузара нашав агар орзуҳом амалӣ сайт байтову далӣ дигар нестаю тарӣ олмондора парӣ тари неста италӣ бояд ҳаво парӣ роҳ ба сӯи парӣ корча нишон додам ман муҳаббата байни мо куш сидқан ай дилам раҳмат ки малабуд дади моғуш ҳар ҷода мебина номаш бояд намекам бахтам ромаш ака ҳичкира номаш наметона шавад аролуш и 100 солам гузара нашав агар орзуҳом амалӣ сайт пайтову далӣ дигар нестаю тарӣ олмондора парӣ тари неста италӣ бояд ҳаво парӣ роҳ ба сӯистар бемиз паспорт бевиз актёр бе актрис аёл бе сюрприз принсесса бе принц панҷа бе оринҷ Florence be Vinci, Osman be Zaminci, Mr. be Miss, Pastor be Wiz, Aktör be Aktris, Ayol be Surprise, Prinsessa be Prince, Panja be Orange, Florence be Vinci, Osman be Zaminci. И 100 солам гузара нашав агар орзуҳом амалӣ сайт пайтову далӣ дигар нестаю тарӣ олмондора парӣ тари неста италӣ бояд ҳаво